Президенти собиқ, раҳбари яке аз ҳизбҳои бонуфуз ва мултимиллионер Алмосбек Отамбоев худро чунин тавсиф мекард. Вай 8 сол пеш раиси ҷумҳури Қирғизистон шуд ва дар ин мақом Роза Отумбоеваро иваз намуд. Отумбоева баъд аз хунрезиҳои соли 2010 ба қудрат расида буд. Он замон баъд аз табаддулот президенти дуввуми Қирғизистон Қурмонбек Боқиев маҷбур шуд, ки аз кишвар фирор кунад. Инқилоби дуввум дар Қирғизистон 7 апрели соли 2010 оғоз шуд. Тазоҳургарон ба тарафи Кохи Сафеди Бишкек ҳаракат карданд. Дар натиҷа ғасби бинои ҳукумат мисли имрӯз аз бинои Форум оғоз шуд. Ин бино ба Алмосбек Отамбоев мутааллиқ аст. Отамбоев се дафъа талош кардааст, ки президенти Қирғизистон шавад. Вақте ин имкон ба ӯ даст дод, одамони худро дар атрофаш ҷамъ кард. Ҳар тағйироти кадрӣ дар замони раҳбарии ӯ моҷаро бармеангехт. Ёрони наздики президент яке паси дигар дар зинаҳои мансаб бо суръат ба боло мерафтанд. Барои мисол, ронандаи шахсии ӯ Икромҷон Илмиянов муовини раҳбари дастгоҳи иҷроияи президенти Қирғизистон шуд ва муҳофизонаш Улан Исроилов ва Дамир Мусакеев сардорони раёсат дар Вазорати корҳои дохилӣ ва Кумитаи давлатии амнияти миллӣ. Алмосбек Отамбоев яке аз президентҳои эҳсосӣ дар Қирғизистон буд. Суханрониҳои ӯ борҳо ба моҷароҳои байналмилалӣ сабаб шудааст. Ӯ 2 сол пеш раиси ҷумҳури Қазоқистон Нурсултон Назарбоевро танқид кард, ки ба корҳои дохилии Қирғизистон дахолат мекунад. Баъд аз ин изҳорот Қазоқистон якбора тартиби гузаштан аз гузаргоҳҳои марзиро сахттар кард. Дар натиҷа садҳо мошини борбар ва ҳазорҳо нафар аз сокинон натавонистанд аз Қирғизистон ба Қазоқистон гузаранд ва тоҷирон зиёни зиёд диданд. Ҳамон сол муҳлати президентии Отамбоев ба поён расид. Ба ҷои ӯ ворисаш Сооронбей Ҷеенбеков омад. Баъд аз чанд моҳ байни президенти пешин ва ҳозира нофаҳмӣ сар зад. Афроди наздик ба Отамбоев на танҳо аз мақом рафтанд, балки бисёре аз онҳо қаҳрамони парвандаҳои пурсару садои ҷиноӣ ҳастанд, ба мисли коррупсия ҳангоми аз навсозии маркази барқу гармидиҳии Бишкек. Гап дар бораи тороҷи маблағҳои грантии Чин дар ҳаҷми 380 миллион доллар меравад. Номи Отамбоев ҳам дар чанд парвандаи пурсару садо зикр шудааст. Дар замони раёсати ӯ Азиз Батукаев, яке аз сарони олами ҷиноиро ғайриқонунӣ озод карданд. Чанде пеш парлумони Қирғизистон масунияти Отамбоевро бекор кард ва муфаттишон ӯро ба бозпурсӣ даъват намуданд.